Раҷабалӣ Ибронӣ. Салом алейкум. Ман дар 10 соат мекунам, тафтар кардан ҷӯшта. Дар ой ки. Хуб шида дар интизор шавам. Ҳама тинҷа? Ту биё байҷара. Занак? Беҳад мондаем. Тесар худ биё, ман худам бихӯрам, хоб рам ки бовар ки гарин мондаем. Майла мардакҷон, ҳозир авқот андохтум, я ним соат баъд тайёр мешавад. Нафаҳмидам. Чия? Ним соат баъд тайёр мешавад. Э занаки абла! Соат 10 шида, ту тои вақта чӣ кор кардӣ, авқот тайёр накардӣ? А? Ту чӣ кор кардӣ? Эй! Дар шаҳр зиндагӣ мекунӣ. Ту на агарот дорӣ, на карчка дорӣ, на пиёз дорӣ, на буғ дорӣ. Ту чӣ кор кардай? На говмол дорӣ. Як авқота карда наметонӣ вақт соат чиқатӣ. Ман 2 сола қадди зиндагӣ кардесам. Завтрак мана да обед мекунам, обед ма да ужин мекунам. Чӣ гапа худаш? А? Барои чӣ авқот тайёр накардӣ? Барои чӣ? Охи мардакҷон, кӯдакам азаш набуд. Ту значит кӯдака хушрӯ нигоҳ намекунӣ, а? Ранги дигаро на агарот дорӣ, на боғ дорӣ, на мол дорӣ, на гов дорӣ. Барои чӣ хел мекунӣ? Мезанам дандонот мешканам кӯдак. Э Раҷабалӣ, тинҷай? Овозат ба осмони ҳафтумай. Мемонӣ дар хона шинем. Ҳамин ҳамсояҳоро ба танг мебиёрӣ, ҳама аз кор мебиёяд. Акай Фаррух, ман гунаҳгор нестам иҷа. Иҷа модар гунаҳгорай. Духтари апам дасташ гулай, духтари апам беҳтаринай. Хонаро тоза нигаҳ мекунад. Фақат амира таъриф мекард. Фақат амира таъриф мекард. Ман мехостам ки назидаи хидмат кунам. Миём авқот тайёр нестай, акай Фаррух. Ҳамин зиндагиам хеле ака. Миём авқот тайёр нестай. Саҳар либосом утӯ кардагӣ нестай. Э, бигзор ин гунаҳгор аст. Бигзор модар гунаҳгор аст. Лекин ман дар назди ту калонам. Ту дар пеши ман доду фиғон мекунӣ. Дар назди инҳо аҳад мегзаронӣ. Фаромӯш накун дудар. Зиндагиро ту чӣ гунае ки сар мекунӣ, ан ҳамон хел анҷом медиҳӣ. Ин зиндагӣ ранги оина аст. Ҳар хубиятро акс медиҳад. Ва фаромӯш накун. Ҳар бадиеро ки мекунӣ низ фардо худат ба чашми худат мебинӣ. Ман гапи гуфтамро гуфтам. Дигар ихтиёри туст. Раҷабалӣ Ибронӣ.